салом дӯстон, инак бозии навбатии ҷоми Аврупо ба охир расид ва Португалия бо шикаст додани СЛОВЕНИЯ ба даври якчорниҳоӣ рохат гирифт. Аслан дар ин бозӣ Португалия фаворит ва СЛОВЕНИЯ аутсайдери мусобиқа дониста мешуд, аммо ин ғалаба ба осонӣ даст наомаду рақобатҳо то рафт мушкилтар мешаванд. имрӯз интервюи бархе аз бозингарони мунтахаби Португалияро баъди бозӣ пешкашатон мегардонем ва аз ҳама муҳим суханони Роналду ки оиди анҷоми корномааш ишора намуд. Лутфан зери навор ба таври максималӣ лайк гузоред то навор ба топ барояд. ҳамзамон обуна шуданро фаромӯш насозед. Барои шумо 2 сония вақт, аммо барои мо мотиватсия барои навори ҷолиб омода кардан. дӯстон, имрӯз боқимонда бозиҳои даври якҳаштниҳоии Евро 2024 баргузор мешаванд ва моро рақобатҳои ҷаззоб дар даври якчорниҳоӣ интизор аст. Шумо ҳам фурсатро аз даст надода бо хизматрасониёни ширкати 1x тамошои бозиҳоро ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаоканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисобпуркунӣ бо промокоди TAJFUT пешниҳод мешавад. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ман қаблан низ гуфта будам ки дастаи мо ба плей-офф омода аст. СЛОВЕНИЯ оғози кор буд ва бачаҳо омодаанд ки то охир рафта ҳикояи соли 2016-ро такрор кунанд. эҳтимолан ин еврои охирин барои Криштиану Роналду мебошад ва ӯ мотиватсияи калоне дорад. новобаста аз голи назадан дар марҳилаи гурӯҳӣ саҳми ӯ дар комёбии мо калон аст. берун аз майдон маҳз ӯ рӯҳияи тоза ба ҳайат медиҳад. ҳамагии роҳи ӯро тай карда комёб шудан мехоҳанд. имрӯз мо ғалаба кардем, вале аз паго ба бозии навбатӣ омодагӣ мебинем то ба ҳадафи худ бирасем. мо аз марҳилаи гурӯҳӣ дарси хубе гирифтем. ҳатто шикаст аз Грузия ба мо таъсири мусбӣ расонед. ба мо 3 ғалаба дар 3 бозӣ лозим буд, вале мо ба ҳадаф расидем ва ба плей-офф баромадем. дар ин марҳила бозии осон нест. албатта мақсади мо ҳар бозӣ ғалаба карда дар охир қаҳрамон шудан аст. ҳадафи дигаре надорем. ягон мунтахаб пеш аз муҳлат ба хона баргаштан намехоҳад. ин заҳмати калон талаб мекунад ва ҳар даста мехоҳад то ба финал барояд. бозии аввали плей-офф бароямон бо мушкилӣ гузашт. рақибони баъдиам қавӣ ҳастанд. мо набояд фориғбол бошем ва бояд то охир қувваи худро барои мунтахаб бахшем. СЛОВЕНИЯ таҷриба надорад? дар плей-оффи мусобиқа таҷриба аҳамияти камтар дорад. футбол чизе ки ҳозир рух медиҳад. барои ҳамин гузашта он қадар нақш намебозад. мо медонистем бо чӣ рӯбарӯ мешавем ва тарафи қавии рақибонро таҳлил намуда будем. яке аз сабабҳои ба даври баъдӣ рафтанам ҳамин аст. ҳадафи мо медали тиллои мусобиқа аст ва мо ба ҳамин нақша ҳаракат дорем. барои мо рақибон аҳамияте надоранд. дар ҳама бозиҳо бо омодагӣ мебароем ва мехоҳем ки ин ҷомро тезтар болои сар бардорем. барои ман бозӣ дар мунтахаб аҳамияти калонтар нисбат ба даста дорад. бешубҳа дар ҳар бозӣ 100% қувваамро истифода мебарам. мехоҳам комёбиро дар ин мусобиқа такрор карда Португалияро боз қаҳрамон гардонам. анҷоми корнома дар мунтахаб, ман то чемпионати ҷаҳон бозӣ кардан мехоҳам. ҳамааш аз ҳолати физикӣ ва саломатиам вобастагӣ дорад. то он даме ки худро роҳат ҳис мекунам, бозиро идома медиҳам, чун футбол ҳаёти ман аст. ман мехоҳам мухлисонро шод гардонам ва барои ҳамин ин ҷояму то охирин қувва роҳамро идома хоҳам дод. ба ҳамин навори мо ба анҷом мерасад. ба ақидаи шумо Португалия қаҳрамони Аврупо шуда метавонад ё шумо фаворити худро доред? ҳатман дар комментария фикратонро нависед, чун барои мо муҳим аст. обуна шуданро фаромӯш насозед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.